دوستانی ноҳияи Фирдавӣ тафтиши парвандаи ду корманди пулисро ки дар шиканҷаи Умед Ҳикоятов сокини 38 солаи пойтахт муттаҳам мешаванд, боздоштааст, Мақомот ва вакили дифои Ҳикоятов мегӯянд ки муттаҳамон фирор карданд. Гулчира Холматова, узви эътилофи зидди шиканҷа ва вакили дифои Умед Ҳикоятов имрӯз ба радиозудӣ гуфт, мақомоти тафтишотӣ сабаби боздошти парвандаро фирори кормандони пулис гуфтанд ки дар шиканҷаи зерҳимояаш гумонбар дониста мешавад. Ӯ гуфт, амале ки ду корманди пулис сафар додар ва Зубайдулло Сангинмуродзода содир намуданд ҷинояти вазнин дониста мешавад ва мақомоти тафтишотӣ онҳоро ҷустуҷӯ доштанд. Ӯ афзуд аз мақомоти интизомӣ хостанд ки муттаҳамон ба ҷиноят боздошт шаванд, вале бенатиҷа будааст. дар вазорати умури дохилии Тоҷикистон гуфтанд, он кормандони пулис аз мақомҳои худ барканор нашуданд ва исмашон дар қатори кормандон ҳанӯз ҳам вуҷуд дорад. ҳамсӯҳбати радиозудӣ дар вазорат ироаи тафсилоти бештарро аз салоҳияти мақомоти тафтишотӣ донист, аммо Зуҳуршоҳ Сафарзода, муфаттиши парвандаи гумонбарони шиканҷа, суҳбат дар ин бора худдорӣ намуд ва танҳо гуфт, дар ин бора наметавонад чизе бигӯяд. Фирори гумонбарон дар ҳолест ки қаблан Гулчира Холматова иброз дошта буд ки зерҳимояаш Умед Ҳикоятов ва наздикони ӯ аз рӯзи оғози парванда зери фишори ду корманди пулис қарор доштанд то аз даъвоҳояшон даст бикашанд. Худи Умед Ҳикоятов мегӯяд, борҳо ба мақомот гуфта буд ки кормандони пулисро ба ҳабс бигиранд, аммо ҳарфҳояш ҷиддӣ гирифта нашудааст. Қазияи латукуби Умед Ҳикоятов нигарониҳои зиёдеро дар ҷомеа ба миён овард. Фаъолони ҷомеа ва садҳо корбари шабакаҳои иҷтимоӣ тақозо карданд ки омилони латукуби ин ҷавон сахт муҷозот шаванд. Умед Ҳикоятовро рӯзи 31 марти имсол бо нишонаҳои осеби пӯшидаи моядон ва кафидани мояҳои чапу рост ба бемористон бурда буданд. Ӯ мегӯяд, ду нозири минтақавӣ ӯро шиканҷа карданд ва ҳаёташонро ба гуфтаи Умед сӯзонданд.